Бародаро, ина Redmi, Redmi, ина Redmi чанда? Ина Redmi 13, на Lite Redmi 13. Ина мақсад телефон састаниш пачка, нархиш 3500 сомона. Зайра чанд зур мебара ина, бародаро, 3500 растамош кадаги. Не, Redmi Note 12 Pro, Note 12 Pro 256 ба 8, ина 256 ба 8, нархиш 2200 сомон. Redmi Note 12 Pro 256 ба 8, 2200 сом. Наиш 256 ба 8, 3500 сом. Ина, бародаро, Қирғанда магазини акай Сипон арзон метав, алиш болош сумда. Ай пеш гап мезанем, бародаро. Ахел ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Кулуб, ай Данғара, ай Мунобод, ай сари Хурсод занг мезанем, бародаро, телефон метем, болош сум метем. Алишида, бародаро, Қирған бин, ай пеш гап мезанем. Ина, бародарҷоно, марҳамат, тамошо кунед, лабои намо телефонҳо ҳаста. Ина, бародаро, ина Redmi Note 12 Pro, бародар гуфта ба камтара Note 12 Pro, ина Note 12 Pro, Note 12 Pro 2200 сом растамош кардаги, 256 гайнаиш 13 ҳайдам 256, клёнкои торуш кандаги нестай, 3500 сом. Ина, бародарҷоно, марҳамат, тамошо кунед. Айфонои копия люксо дорем, айфонои копия люксо гизала дорем, на пломбош кандаги нестай, 1600 сом. Ина, марҳамат, бародарҷоно.